یک چند طرفتگی؟ همین پانجون لای نامد نه خوبه؟ نه بچه بودی O'zbekiston. O'zbekiston ba telefon xizmati bebinیم. Салом алейкум, бардор, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Эй, номад палангая. Имрӯз ҷума, видео аз рубрикаи хайрия. агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати Шифофармо бо истифода бурдани промокоди Эсим Шарипов бепул бикунед. Мерай пиштакота мемола, поҳота мемола. ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. бародарое ки аз нӯшокиҳои алкогол азият мекашанд ва мехоҳанд ки аз ин мушкилии бад озод шаванд, беҳтарин роҳи ҳал против алкогол аст ки ширкати Шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. ин доруе ҳаст ки баъди хӯрдани ин шумо ба алкогол наздик намешавед ва шифо меёбед. Занг бизанед, бозалайд. ва бо иҷозати ин бародар мехостум правилаи барномаро да бисёриё бифаҳмонам, чунки бисёр одам вақте ки муроҷиат мекунам, ман дуру дароз ҳар як одама алоҳида мефаҳмонам, гарчанде ки ҳамин барномаҳо мебарояд дида ба ман муроҷиат мекунанд. мехоҳам ки ҳамин видеоро роӣ кунам, то ки бибинанд бифаҳмем. яъне ки ман ду барномае дорам ки бо шаҳрвандо мегзара. якеш рӯзои ҷумъа хайрия аст ва якеш ҳаёти муҳоҷир рӯзои якшанбе ки бо шаҳрвандо мегзара. барнома чӣ гуна мегзара? премиерша шумо дар экран дидин. бародаре ки муроҷиат кардаги бо ма ҳамсӯҳбат мешавад тариқи видеоӣ, мо бо ӯ суҳбат мекунем, дардша ё ин ки мушкилиша ягон кори дигае ки дора мега. ҳаёти муҳоҷир бисёр мебаранд одамое ки аз ягон кас фреб хӯрданд ё ки ягон мушкили дига доранд. ушам ҳамон хел. правилаи дигариш оне ҳастае ки бисёр одамо маҳз дар рубрикаи ҳаёти муҳоҷир не дар барномаи хайрия мебаранд, мега рума маҳкам ки ва вақте ки гап мезана сумаш дар кора як проблемаеро мега ки ӯ проблемада набояд муроҷиат кунӣ ва ба хотири оне ки руш маҳкамае хайвайда фарнод руш маҳкамае ку на кас на номша медона на мешносаш кияй чияй ай золатои карона қарз мегира мега мада қарзма бояд маҳкам кунам мара видео ки румане ки пушон албатта ки ӯ хеле мебура истина одаме ки ба кӯмак эҳтиёҷ дора вайда аллакай вай баромадай на рума маҳкам ка мега на ягон чи дигар. аз ҳамин хотир дар барномаи хайрия рӯи ягон кас маҳкам кардан намешавад. он одаме ки мега рума маҳкам ки тайёр нест ки барош суҳбат куна, ӯ ниёзманд нест. агар ба фикри ман розӣ бошен лайк монен, чунин мешавад. а барномаҳои ҳаёти муҳоҷир рӯзои якшанбе ин метавонем ки мо маҳкам кунем барое ки ӯ барнома барои хайр нест, яъне ки одаме ки дар ҳаёти муҳоҷир баромад мекуна ба хотири кӯмак кардан нест. кӯмакае но ба хотири дига чи кӯмак аз тарафи ман мешавад. мисол дар ягон мушкили да меғарта ягон кас ки чон кардагиай мо ӯро мебурорем видео мекунем чихе дидем барои машиникома кардагӣ будам ӯ метавонанд дархост кунанд ки рӯшона маҳкам кунанд барои бехатарии хуҷон. а одаме ки мебуроя мо карташ мемонем ниёзмандаи муроҷиат мекунад да мардум, ӯ набояд рӯш маҳкам бошад. дуруст? хуб, оғоз мекунем бародарҷон барномаро. савол ба худат оне ки ҳоло ман дидам видеота ва дар рӯи экранам мемонам порчаи видеота. каме гуфти дар бораи ҳолати худат, лекин бо хубтар аст ки аз забони худат шунавем. салому алейкум ба пасбишгӯи акай Эсим Шарипов ва салому алейкум бор дига бо акай Муҳаммадҷон. ва алейкум ман ассалом. хоб маюби гурӯҳи якум ба Аруба мегардам дар сиёнка бо ҳастам Аруба. рости гап камкам ами устогӣ мекунам телефонам тариқи ҳам чизе ки ай даст меояд ҳамуро мекунам, ай даст намеомадагиша намекунам. ҳамин як дуконака аренда гирифтагим кор мекунам. ду боршид рости гап дуз мезанам дуконам. якум боруш 10 декабр 2019 телефона гирифтам, телефони мардум ки худ созшон мекунӣ устоӣ? бале ман созшон мекунам. акоз ҳамин як чизи шикастагира одам бутата мегам ада ҳамура соз биги биёр бутем ҳам хеле ха албатта вастанавид ки мега рости гап бисёри бад ғам дуданд. баъд 1 декабр 3 донаша акай Мансур Негматов Мансур сетша харид додаган хами клиентора хай бо исту нав ами қарз кардем исту чи кардем нав додум ам чизора бо худмат камтарак вастанавид кардем ки бойна 14 сентябр ша боз бод задана бод рома ду қилф задами карад бод ромадан бо ам 14 сентябр бод задан хай рафтам то МВД ра рафтам то ами ҳама ҷора рафтам да будем. ма як кор метавонам дар худат кунам бо ёри як бародари дигари мо ҳастае ки
браҷон агар ки тами дархости мара қабул кунӣ ҳамин кора бикунӣ ҳам туда хуб мешава ҳам як кори хуб дига аз тарафи умуми ҳамамон мешава. ман намедонам ки хароҷоти кор чанд сум мешава, но ма инагда мекунам хеле корҳои чира. биё як маслиҳат кунем, ҳамин бародарда як кор кунем, яъне ки системаи защиташ монем. ӯ бародар саркор дора бо камераҳои назоратӣ. шумо дар свет қувваи бахш чӣ хеле? Не, нест аз мекишанак. чикор кунем? чиҷа мушкил мешава агар не. агар не камера назоратӣ насб мекардан та хоҳанда бародар аста ҳисорда ҳамин хел кор да заниматса мекуна хушруак мехабидем шонда. Не, ма да я 8 минута видеош буд, ма рӯз я видеоро бурдум додум, аму сиёнкои ҳамра сиёнка кардам, чӣ қадр омадаги ҳамсоям камера дошт. ма ҳам камераи ҳамсоя записавай гирифтам, рӯз я бурдум додум. одаморо шонастанд? Не, ам капюшонка пӯшидаги чӣ кадаги хай ки гуфтум ки биё отпечатки бигире, дига нагирифтан, ҳам та мондак, уш мондак, ина ишабои хали кардам. ва бардоро мехостум онҷа хотиррасон кунам ки бугум, яъне ки шитобе ки шумо бифаҳмед дар чӣ гапай, ин одам баромада муроҷиат кардаги нест ба хотири оне ки магазинша дизадиян кӯмакш кунанд сума бита. не, ин одам маъюбай ки бисёр одамо мебароянд муроҷиат мекунанд ба хотири мақсад маъюбишон, ба хотири ягон кор дига ки ман да кӯмак кунем, ман маъюбам, всё тамом, точка. не ки ман ин одама респектоват мекунам, барои чӣ? ман дарош нигоҳ дорам, шитагиай мужикай, респектш мегӯям. барои чӣ хотир нигоҳ кунем ҳамин хел одамро ман чӣ ба респектоват мекунам? маъюбай кор мекуна. фаҳмидин? маъюбай кор мекуна ки имрӯз одамо я намуд нозук шидагиянд ки як хелеш мебуроя мега камара збор ку ман ғалтидум, дастам да куни дастам да кунҷи девол зад, кам даркиста. инаи одам ман респектоват мекунам. лекин мушкили сари одам омадагие ки ҳамин гуна чӣ қадар имкони дора ки зиндагиша пеш бара, оилаша бихрона ба як таъмир кардани телефонҳо, лекин бо ҳамин хел худозадаҳои пайдо шудагиянд ки ҳамира нигоҳ кардиянд, мушоҳида кардиянд ки дар дуконош телефон астай, худшам медонанд ки маъюб аробачаи маъюбӣ қатъӣ мегарда, дар болои ҳамо омада ин қадар телефонҳоиро ғорат мекунанд ки дар умум чӣ қадар маблағ қатъӣ айни замон ту дар натиҷаи ин кор қарздори бугем мешава. рости гапша бугум, аллоҳ шоҳида, як таи 35,000 сомонӣ. ина акаҷон инами раҳравак инамҷа дукони меян, инамҷа медуранд, инами замокора замок иҷара мешикананд. ҳол дуруна нишон метим чико кадаги анака. ман ростига ба дастам мегарду, ина омада дастам мекашам. ина акаҷон инамҷа дукони меян. инам дуромадиан ҳам мара, инам коробко ҳам мара холӣ кардиан, ҳам мара гирифтиян. вазмине бардоро одамере ки дар ин ҳолат қарор гирифтагӣ, шумо медонед ҳар рӯз анаку соҳиби ӯ телефоно чанд ҳазоро гуфти средӣ мешава расу? 35,000 шуда. 35,000 аз доходи агар кор куна 5,000 агар ки ба даст биёра, шумо медонед ки ман худам дар дигар ҷоям зиндагӣ кардам, всё равно расход Тоҷикистон да майку ман медонам ки чанд қадар сум расход мешава ва ин қадар сум медонед куҷо мерава, чӣ гуна расход мешава ки дар болои ин одам худ чӣ гуна ба кадом андоза яка маъюбид? ма ай кӯдаким ами перривкае ки мекунанд кӯдакоро сари тасб дазадагиян, ами реаксия додагия дар 2 солагим. ҳам реаксия по қоқ шудагия да, дига ҳаракат нест. ҳар ду по беҳаракатана? ма вообще равол ма пага бояд сиёнка ки ман дар чӣ мекунам бо роид мекунам акад. бошам ба мемонем барое ки барнома оли дер мебуроя ки рӯз намебуроя. бо ма сиёнка мекунам, худ махшур бо роид мекунам. бале бардоро ин хел одаморо ман ҳамеша респектоват мекунам, чун одаморо ба мисли бародар ҳамеша респектоват мекунам. мужик ҳамиён шерои нар меган, шерои нар чунин мардоан ки ба вазъияти ҷисмонишон нигоҳ накарда бо кор мекунанд. ин хел одаморо ман ҳамеша респектоват мекунам. респекти ман ба худат браҷон ва умедворем ки кӯмак мешавата. ҳамчунин аз худи мо сар карда ҳама каса як сарҷамъона нигоҳ мекунем, иншолло ки мешава кӯмак. хуб, чӣ гуфтанӣ дига дар бораи ин масъало? чӣ гуфтанам, камия дастгирӣ мешуда, даст бародарон бо хеле миннатдор мештем, ба
вазъият мебир омадем бовар кардем хона тарсида ху мерам саҳар меиш файрод мекунад шав бегаҳ иш мея файрод мекунад ки телефони ма чӣ шид телефони мара биёрта хай мо қабулш кардем бояд бирорем бутем ку амоната ҳамаи бародарои ки ҳамаи видеоро тамошо кардаиста бошем биёен дар ҳам кори хайр шумо ҳам хушен қатимо просто яктатон дутатон мумкин хай як чантаитон чантае ҳаста ҳам телефоно як гаптон мегум да просто ҳамин корро шумо як бор бикунен ҳиссиёт ашушениша шумо янаму дахтон ҳис мекунен ку ӯ хеле роҳат ягон вақт намекунен яъне ки ҳастаи роҳатҳои дар дунё ба мисли дигар кайф сафо дигар чизо як бор соҳиби ҳамин як телефон бугӯ ки ман видеоятро тамошо кардам ё ки ба хотири ман набоша просто ҳамин корро дидӣ ҳамин телефонро бахшидам бугӯ просто як бор ради санҷиш барои санҷиш як бор бибин ки чӣ гуна эҳсос чӣ гуна ҳиссиёт дар ту пайдо мешавад чӣ гуна тахта ҳис мекунӣ просто як бор бисанҷ телефон вай ҳеҷ кор нест ту мисол вай бо далши меёвӣ бо далши ҳаётот пеш мерава телефон надоштани ҳамун телефони дастидагӣ ҳамун будагӣ набудани ҳамун телефон тура аз по маҳрум намекунад тура сари роҳи он намешавад ки ту оилата нигоҳ карда натонӣ сабаби бехобии ту намешавад сабаби намешавад ки ту маҷбур шавӣ биброи рӯи экран то ки тура кӯмак кунад надоштани ӯ телефони ту лекин ҳамун телефон сабаби оне мешавад ки чизоеро ки ман обар кардам и бародар дар ҳамун ҳолато қарор бигирад ака ту тарозу мон як бор бале ту должен нестӣ маҷбур нестӣ ки бибахшиш як бор бикун просто як бор бикун ашушениша ҳиссиёт шабад бин дар худат а дигар бародаро бале кӯмак кардан дар бародар стоитай чанд фарзанд дорӣ ака алҳамдулилло дута чанд қайнан мактаб мераванд немайда ятиш 3 сола ятиш 2 сола шуди 2 солара гузашта 2 сола бале аллоҳ ба рӯзи хуб бузургшон кунад тани сиҳатшон бития ҳамаш мешава ва дар кадом минтақа зиндагӣ мекунӣ аката шаҳрдаи деҳодаи шаҳр ҳисор шаҳрак ҳисор бо ма как раз дар бораи ҳамун камера гуфтам ҳисор ва мумкин бошнӯша давро намешнаси ва ам ҳисоре свет соз мешид меовардан як камера памера суснаст не ки хай худ гуфти маска қати омада капюшон қати омада хай кори шидагӣ рафтагӣ ма видеош ҳаста якамада видеош ҳаста ма будочкам просто 8 минута буд гуфтим дери баъд мегзарад свето мембра ҳамун чӣ маълумоти ҳаста дар ҳам бораи маълумотое ки дар мақомоту фиристагӣ аз камери назоратӣ ҳамонро дошта бош ҳамушан парт вак нема амията ҳам 8 минута хираш омадага тозао шаваё гирифтам бат копия намекунӣ нема ки гуфтим як миёвам ба чиз гам та додум шуна брафт додаш ҳамон одамо коробкаи телефона овардам бурдум ҳамун чиза додум ҳар ҳафта начальник моналиш мешава рости гап мерам мегӯяд начальник алиш шидагия тамом дела закрита мешава ҳамон дела документу та гирифт вай қатиш бирафт ҳамон одами ки ҳамин корро мекард вай муфаттиш гирифт бирафт неста мо наметонем даст сепш мондагӣ неста шукр хай мефаҳмем дар телефонам ҳаста ҳама чизошон ҳамаш ҳаста яка як чанд дарафтага نه Omar. نه بچه Ya. از بسه Hadi çıkıyor ba telefon kıştı mı? نه نه bankamata Kıştı bankamata. Ya. درما Ne Allah bu Allah. Anladım. درما که میدونی چند minut پس میبرویم یا 4-5 minut پس میبرویم Ha, ben yaptım. Normal istiyorum. Bugdan test et, bugdan işe. Aferin. Burama. Ya biraz muradı şimdi. Ne kapuş kıradı şimdi. Kapuşkam çıkınca hamı gelirken vuramam. Önce bari stop şükür. Stop şükür. Familya, amir aga, yalan işte. Stop şükür.
بگو تمام استاپش کن. اما هر نگشتی işte stop kalan git tam çıkan git. نه مونیا برات دروواکا. Bura کالونشکو. мефаҳмем бародар. дар ин ҳолат мо хай бародарам ҳамин қадар роҳ дора ки барои одамо муроҷиат куна. ман ҳамин қадар имконият дорум ки ба чини зурат сехидам ва баъдан шу видео карда бо қатъи шумо фикр кунем ва ҳама каса ҷамъ шавем и бародара аз чунин мушкилӣ барорем. то ки баъдан аз пайи кору шава бо давом биёва коруш. И кара така ҳамун замоко так намедонам аз дурун мекунӣ, аз берун мекунӣ, дувайное мекунӣ, севайное. این کارت نصیب باشه الله روز باشه جمعش میکنم. چطورش؟ جمعش میکنم. магазин чи дуконот аз хона берунай? من 3 کیلومتر میرم راستی گپ کام و 2.5 کیلومتر میرم. бале. خیال کردم در خیلی میشه واکو моментое ҳаста ки хонаҳои заминӣ ва дуконо дар ҳамон ҷо хиёл кардам. نه من راستی گپ 2.5 کیلومتر میرم ای خونه دور است. چه خیلی میرای عربه قطع یا ماشین قطع؟ عربه قطعی با اونجا سیونکا دست عربه ما بی دیگه دارم بابا همون جمع میشه مقصد کوروم برام اونجا برام جمع میکنه ماشین دا بور میکنه میرم. بله مشکله. الکترونی چی دارم بعد تو ای چیز تو چی رفتم الکتراسکوتر کنم. بله. гап нест ака хай мо аз аст омодаги ҳам қадар кор ака хай хеле хурд мисол медонӣ ва мумкини кори мо сабаб шава ки ва корто буд шава. Ман нигоҳ мекунам ака ҳоли ман навбатора одаморо ки пеш айхи чанд кас буд ноҳақӣ нашава ҳамон кас дигар намона. мақсад навбат хати мебарорум видеота. муҳимаш ҳамин ки мо сабт карда гирифтем ака. خب معلش از اون آمد اکا جمع کی رد نکردیم. саломат боши ака, панот ба худо ро афтода нашава, иншоалло ҳамаш хуб мешава. хуб хуб. фикрататон бародар дар комментария бинависен, видеоҳои нава интизор бошен, силкаҳои муҳим, тамошои видеои нави охира фаромӯш накунен ва силкаҳои лозим дар болои экрани шумо. касе блогер шудан мехоҳад, марҳамат. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.